Ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон. Қиссаи кӯдаке ки ошиқи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам гашта буд. Кӯдаки яҳудие буд ки падараш ҳам яҳудӣ буд. Падари ин кӯдак ҳар саҳар китоби Тавротро мехонд ва дар Таврот номи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро навишта шуда буд. Ҳаргоҳе ки ин кӯдак аз қироати падараш номи Муҳаммадро мешунид ва мегуфт: падарҷон, ин номи Муҳаммаде ки ту хондӣ аҷиб номи зебое мебошад ва аз ин ном бӯи хубе меояд. Падараш бошад ин кӯдакро сарзаниш мекард ва мегуфт: ин ном номи хуб нест. Рӯзи дуюм ҳам падари ин кӯдак Тавротро қироат намуд. Боз ин кӯдак аз қироати падараш номи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро шунид ва гуфт: падарҷон, ин номи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ гуна ном аст ки ман ошиқаш шудам? Ин ном дар назарам аҷаб ширин метобад. Падараш бошад номи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро аз Таврот хат зада тоза кард ва кӯдакашро аз хона берун кард. Ин кӯдаке ки дар дилаш меҳру муҳаббати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҷой гирифта буд, аз хонаашон баромада ба шаҳрҳои гуногун барои ҷустуҷӯи паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам рафт. Дар як шаҳре расид ва бо як гурӯҳи мардони тиҷораткор шиносоӣ пайдо кард ва гуфт: ман як шахсе бо номи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро мекобам. Оё ин мард дар шаҳри шумо зиндагӣ мекунад? Он гурӯҳи мардон чунин ҷавоб доданд: не, паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар шаҳри мо зиндагӣ намекунад, балки дар шаҳри Мадина Ясриб зиндагӣ мекунад. Он мардон гуфтанд: эй писарҷон, биё ҳамроҳи мо хӯроку нон мехӯрем. Саҳар ки шуд, мо туро ба шаҳри Мадина ба назди Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам бурда мерасонем. Ин кӯдак гуфт: қасам ба Худо, то Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро набинам чизе намехӯрам, ҳатто қатраи обро ба даҳонам намебарам. Хулоса, он гоҳ ҳамон гурӯҳи мардон ин кӯдакро ба шаҳри Мадина бурданд. Вақте ки ин кӯдак дар шаҳри Мадина даромад, мардуми бисёреро дид ки суҳбат доранд. Дар байни он мардум ҳазрати Абубакр разияллоҳу анҳ, ҳазрати Умар разияллоҳу анҳ ва ҳазрати Алӣ разияллоҳу анҳ низ буданд. Аммо ин кӯдак касеро намешинохт. Ин кӯдак давида гардани ҳазрати Алиро оғӯш гирифт ва бӯса карда гуфт: эй Муҳаммад, ҷонам фидоят. Ҳазрати Алӣ гуфт: эй писарҷон, ман Муҳаммад нестам, балки ман Алӣ ҳастам. Боз ин кӯдак давида гардани ҳазрати Умар разияллоҳу анҳро оғӯш гирифта гуфт: Муҳаммад, ва аз гардани ӯ бӯса кард. Аммо ҳазрати Умар гуфт: эй писарҷон, ман Умар ҳастам, ман Муҳаммад нестам. Ин кӯдак бо гиряҳои бисёр ба сӯи Абубакр разияллоҳу анҳ давид ва боз ӯро низ бӯса карда дар оғӯш гирифт. Ҳазрати Умар гиря кард, аммо сад афсӯс ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар қайди ҳаёт набуданд ва аз вафоти он ҳазрат 3 рӯз гузашта буд. Аммо ин кӯдаки ошиқ дарак надошт ва намедонист ки саҳобаҳо мегӯяд ҳама ҳайрон шуданд ки мо ин кӯдакро чӣ гуна хабар диҳем ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз олам гузаштааст. Ҳазрати Алӣ разияллоҳу анҳ гуфт: хабараш намедиҳем, зеро ки ғамгин мешавад ва дар фироқи он ҳазрат месӯзад. Ва боз ҳазрати Алӣ разияллоҳу анҳ гуфт: рафта Ҳасан ва Ҳусайн ро ба пеши ин кӯдакон биёред, шояд ки ба он кӯдакон бозӣ кунад ва ғамаш аз дилаш берун шавад. Вақте ки ҳазрати Ҳасан ва Ҳусайнро оварданд ва бо ин кӯдак бозӣ карданд, Ҳасан ва Ҳусайн аз ин кӯдак пурсиданд, ки ту кӣ ҳастӣ ва киро мекобӣ? Ин кӯдак гуфт: ман ошиқи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастам ва мехоҳам бо он ҳазрат рӯбарӯ шавам. Ҳасан ва Ҳусайн, ки кӯдакони хурд буданд, дар ҳол ба ин кӯдаки ошиқ гуфтанд: эй кӯдак, он Муҳаммаде ки ту мекобӣ, ӯ бобои мо мебошад. 3 рӯз мешавад, ки бобои мо аз олам гузаштааст. Вақте ки ин кӯдак ки ошиқ ин суханро шунид, бениҳоят гиряи сахт кард ва нолаву фиғонаш баланд шуд. Дери нагузашта буд, ки ин кӯдаки ошиқ аз дарду ғам ва аз ишқи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аз олам гузашт ва ин кӯдак дар поёни қабри паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам дафн шудааст. Аз Парвардигори Мутаол мехоҳем, ки дар қалби ҳар яки мо ва шумо, бародарон ва хоҳарони азиз, меҳру муҳаббату ишқи паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалламро ҷойгузин бигардонад ва моро аз шафоати ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар рӯзи қиёмат баҳравар бигардонад. То қиссаҳои оянда дуогӯи банда бошед, дӯстон.